Two boys, Dazzle, Kubio da tu yakat, ma akad bedum ku, tu yam nashi, rozi margum biyo. Макира орзу кунам метарсам ай орзу кардам касера интихоб кунам хиёнат мекунам қасдан ма чӣ гуноҳ кардам ки фақат дар нишони ғамам чашми бино забони гӯё дорам ай чӣ камам марам орзу дорам соҳиби оилаи хуб шам ман намехоҳам каседа маҷбури шушам ман намедонистам ки духтаре бояд зани ва шаво ошиқи дигар кас мебуроя э худо ман чӣ бугум ки раланат хонам ё ба ҳамихе қисматум чашмушум қадамамам ман девона мешам вақте саволам метам меган агар чӣ ба то ҳол нагирифти ту зан баҳона мекавам мегум моли донишҷӯям агар нема асло пеш мехостам гузара туям неки нашидӣ пайроҳаи тақдирай духтарера мехостам занам шава зани дигарай дар дилам ханҷарай ма гӯё бепарвоям ма рӯзе мемурам бевақт ҳамун мешавад туям ма беобрӯям дар назди ошиқо ма 7 сол интизорат будам зори як нигоҳат ку биёда туи акат гуфтам даъватат кардам ишқ мара маҷбур кард маи мақсад ма хат задам дарду маросим ё дарду ҷашн ки дӯстаки душман мефаҳмӣ бе ягон хашм ё ма акат будам ку букишо чашм ма хоб дидам ки дар ду ҳаёдат намерасам ма коре мекунам ки қиссаи маҷнуну лайлия ёди ошиқо меравад дил маканда далали хӯроки сагҷона мекунам уя ваҳшияй ӯ раҳм надора неки ишқ бузургтарин чияй ма 7 сол пеш мехостам мурам ишқ сари роҳам шид 7 сол пас мақсадам туй буд неки мақсадам марг шид рӯзи туям нашид рӯзи маргам биё куртаи шаҳӣ напӯшидам кафан ма хидр биёд марҷона бахшиш дигар марҷона не сагҷона мемурам ҳаёт бе ту бемаъне ман намехоҳам ҳатто як қадам бе ту задан ай рӯзи туи ту орзуи машид мурдам дилмада дигар духтар надодам мен одам душманомусу беста ҳатто дӯстом гапам кардан танам дард пайдо кард ту накардӣ ҳамдарди гуфтанат муҳаммадат касалай ту ханда кардӣ гуфти чӣ хели муҳаммад ман муҳаммад надорам номи назди дайма дигарай ма ира дӯст медорам ма оила дорам гуфти кор нагирем да маи касера шумо мегӣ надидам намешносум ман танҳо фаҳмидагиям ки ӯ ошиқ будай да марҷона ӯ да мамонам будай охи ма онестам ман намехоҳам ихемарда ки духтаре соҳиби оилаҳаю нола карда дабораи ӯ реб хона ӯра тана куна агар ӯра шуш талоқ куна ӯра изан куна агар ӯ талоқ гирад шушни мираҳ мемона ин дазле шумо мегин касали саратона чӣ дар кора ӯ да ишқ бигин намоз боша хона ки дар рӯзи охират намепурсан ай марҷона фақат дар нишони ғамам чашми бино забони гӯё дорам ай чӣ камам марам орзу дорам соҳиби оилаи хуб шам ман намехоҳам каседа маҷбури шушам ман намедонистам ки духтаре бояд зани ва шаво ошиқи дигар кас мебуроя э худо ман чӣ бугум ки раланат хонам ё ба ҳамихе қисматум чашмушум қадамамам ман девона мешам вақте саволам метам меган агар чӣ ба то ҳол нагирифти ту зан баҳона мекавам мегум моли донишҷӯям агар нема асло пеш барои шумо як канали беҳтаринро тавсия медиҳам канали Самира ТВ дар ин канал беҳтарин видеоклипҳо ва беҳтарин сурудҳо аст ки шумо дар гӯш карданаш зиқ намешед силкаи канали Самира ТВ дар описании видео ҳатман даромада дар каналаш подписатсия кунед колокольчики канала ҷиқен то ки ай видеоҳои навш бохабар бошед силкаш дар описании видео